дар толори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров нишасти 186-умини маҳфили илмиву адабии Ганҷи Сухан баргузор гардид. Роҳбари маҳфил номзади илмҳои филологӣ доцент Саидумрон Саидов нишасти навбатиро оғоз намуда баён кард, ки маҳфил ба мавзӯи шоҳасари тоҷикони Алома Бобоҷон Ғафуров бахшида мешавад. муовини ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров доктори илмҳои иқтисодӣ профессор Хайрулло Сабурӣ ҷамъомадагонро аз номи садри донишгоҳ хайрамақдам гуфт. аз ҷониби Ризвоншоҳ Ғуфронов докторанти кафедраи адабиёти классикии донишгоҳи давлатии Хуҷанд бештар аз 20 номгӯи китобҳои тозанашри адибону олимони тоҷик муаррифӣ гардид. сипас дар мавзӯи китоби академик Бобоҷон Ғафуров тоҷикон оинаи ҳақномаи таърихи миллати тоҷик номзади илмҳои таърих доцент Шавкат Шарифов маърузаи пурмуҳтавое ироа кард. дар мавриди таърихи интишороти ин китоб дар замони шӯравӣ ва шӯҳрати он маълумотҳои ҷолибе баён кард. Шарифов Шавкат зикр кард, ки то имрӯз ҳамагӣ бо теъдоди 130 000 нусха нашр шудааст ва илова кард, ки иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бобати бознашри китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва тақдими он ба ҳар як хонадони мардуми кишвар хеле саривақтӣ ва амали неку бузургест. Муҳсо Олимҷонов номзади илмҳои филологӣ доценти донишгоҳи давлатии Хуҷанд дар мавзӯи назари Бобоҷон Ғафуров доир ба масъалаи замону макони ташаккули забони адабиёти классикӣ суханронӣ намуд. дар идомаи маҳфил адибону шоирон намунаҳо аз ашъори хешро қироат карда таби ҳозиринро шод намуданд. роҳбари маҳфили илмиву адабии Ганҷи Сухан Саидумрон Саидов дар мавриди фаъолияти маҳфил дар соли 2020 маълумот дод. ӯ гуфт, ки маҳфили илмиву адабӣ 7 нишасти худро аз нишасти 179 то 185 баргузор намуд. дар нишастҳои маҳфил 7 суханронии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва маҳаллаҳо, адибон, олимон, 12 маърузаи илмии олимон, 10 суханронӣ ва шеърхонии адибон, 7 суханронии илмиву адабӣ, ки дар онҳо бештар аз 100 номгӯи китоб муаррифӣ гардид. сурудҳои дилнишин аз ҷониби сарояндагони кишвар шунида шуд. бо ташаббуси маҳфил силсилаи шабҳои эҷодӣ, ёдбуд ва муаррифии китобҳо баргузор шуд. бо ташаббуси маҳфили мазкур дар ҳамдастӣ бо муассисаҳову ташкилотҳо ва афроди алоҳида силсилаи китобҳои илмиву адабӣ аз ҷумла китоби «Китоб сарчашмаи маърифат», «Аниси дилҳои шоираи ҷавон Аниса», «Қафаси санги иззатманд Саломиён», «Гулбайтҳои камол», «Рубоиёти асили Хайём» интишор шуданд. Саидумрон Саидов гуфт, ки дар арафаи Наврӯз шумораи навбатии китоби армуғони Ганҷи Сухан нашр хоҳад шуд ва олимон, адибон, қаламкашони ҷавон метавонанд маҳсули эҷоди худро пешниҳод намоянд. аҳли маҳфил тасмим гирифтанд, ки соли 2021 нишастҳои онлайнӣ дар доираи ашъори адибони муосири тоҷик роҳандозӣ хоҳад шуд. ҳамчунин силсилаи суҳбату мисҳои гирд бахшида ба рӯзгор ва осори донишмандон ва адибони фақид ба нақша гирифта шудааст. дар бахши минбари андеша донишмандон ҳоҷи Ҳусайн Мусозода, Абдуҳаким Шарипов, Нодирҷон Солиҷонов пешниҳодҳои худро дар беҳдошти фаъолияти минбаъдаи маҳфил баён карданд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Мирзо Ғафур Ғафуров салому паёми раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷабой Аҳмадзодаро ба ҳозирин расонида ба чанд нафар аъзои фаъоли маҳфили илмиву адабии Ганҷи Сухан бо сипоснома ва тӯҳфаҳои раиси вилояти Суғд, ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд, бахши суғдии иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд, раисати донишгоҳи давлатии Хуҷанд супорида шуд.